ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шумо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор бошад, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафарғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсияро фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. дӯстони азиз, касоне ки хоҳиши бо равон кардан доред ба Тоҷикистон, яъне ки аз Москва ва Московская област, марҳамат, мо ба шумо як ширкати боронок тавсия медиҳем. ширкати Кай Парвиз мебошад. 10 сола таҷрибаи корӣ дорад. ба ҳама ҷои Тоҷикистон, яъне ки ба ҳама ҷои шаҳр ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон равон мекунад. ва касоне ки агар аз 150 кило бор зиёд доштагӣ бошад, рафта худшон аз дари хонатон мегирад ва ба Тоҷикистон равон мекунад. адреси ширкат дар метро Котельник. марҳамат, муроҷиат кунед. аз номи сомонаи мо Насим Теҷе салом расонед. дӯстони азиз ва подписчикони муҳтарам, ҳама каса созен хубен, хушомадед ба канали мо, яъне ки Арзон Теҷе. якумин эълони мо дӯстони азиз дар навори имза хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар шаҳри Сарбан, яъне ки номи пешниаш Левакамбад, тарафҳои Усто Тоймас Д. 3 дар хона мебошад дӯстони азиз ва аҳолии заминаш, яъне ки 4 сотиқ заминае. нархи хонара 250 000 сомон мегӯяд бародаро. рақамҳои соҳиби хона 903 66 38 68. марҳамат, муроҷиат кунед. дӯстони азиз, мегузарем ба дуюмин эълони имрӯза, яъне ки хонаи фурӯшӣ бо коробка мебошад. қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат бо хишти пухта бардоштагӣ ҳастай. дидесен хай дӯстон, фақат коробка холияй, кришаи часпондагӣ нестай. 3 дар хона мебошад ва масоҳати заминаш 3 сотиқ заминай. подвал ҳам дорад. нархи хонара 100 000 сомон мегӯяд, яъне ки нархи коробкара 100 000 сомон мегӯяд. камтар дига боз муомила дорад. рақамҳои соҳиби хона 919 54 85 45. марҳамат дӯстон, муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, агар шумо чунин хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед, дар ватсаби мо роя кунед. дар оянда иншоалло реклама карда, яъне ки хонаҳои шуморо дар муддати кӯтоҳ фурӯхта медиҳем. мегузарем ба сеюмин эълони имрӯза. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар Гипразим, айбозори Деҳқон, 10 минут пиёда роҳ ҳастай. гуфтага об барқ доимӣ аст, яъне ки обусфед мушкиле нест. ва дар қафои хона анҷомхона, баня, ҳоҷатхона, тандурхона, ошхона ва боз заминӣ дорад. гуфтага хона сохта мешавад. гуфтага ки ҳуҷҷатҳош ҳамааш 100%. мактаб, боғча, мағоза дар наздикиаш ҳастанд. масҷиду поликлиника, бозори Вориси Сомон, бозори Деҳқон, бозори Корвон ва транспорту наздиканд. гуфтага дар хона мебошад дӯстони азиз. 2 сотиқ замина. нархи хона 380 000 сомон мегӯяд. гуфтага ки якчанда маршруткаҳои 19 Д 56 45 54 18 10 ва ғайра наздик мебошад. марҳамат дӯстони азиз, дар ватсап бошад, муроҷиат кунед. дӯстони азиз, чорумин хонаи фурӯшимон қарор дорад дар ноҳияи Фархор, деҳаи 5-солагии Тоҷикистон. гуфтага дӯстони азиз, 5 дар хона мебошад. гирду атрофи хона маҳкам, обу свет мушкилӣ нест. гуфтага чолёби ангур дорад. дарахтҳо мевадиҳанда дорад, аз ҷумла себ, яъне ки ангур, хулоса тут, якчанд намуд дорад дарахтҳои мевадиҳанда. масоҳати замини дӯстони азиз 20 сотиқ замина, этажа хона ҳастай. нархи хонара 270 000 сомон мегӯяд. ин марҳамат, гуфтага ки дар ҷои беҳтарин ҳастай. нархи
яъне ки бо нархи хуб 270,000 сомонӣ. Рақамо барои тамос 960 0981. марҳамат ба ҳамин рақамо муроҷиат кунед. дӯстони азиз, мегузарем ба панҷумин эълони имрӯза. хонаи фурӯшӣ ҳастад, қарор дорад дар шаҳри хуҷанд дар дачаҳои яъне ки лесхоз гуфтагиай. 4 дараххона мебошад, 11 сотиқ заминаи хона бо хишти пухта сохта шудааст. 2 та подвал дорад, 4 та хона дорад, перегородка кардан дар кор, ҳавз об яъне ки ҳавзи об дорад гуфтагиай. кӯчаҳои восеъда мебошад, ҳамсояи хуб зиндагӣ мекунад. аз нархша бигем 420,000 сомониш мега. аз ҳамин қадар нарх гуфтагие ки боз арзонӣ хуб мешавад. сарошнафурӯшӣ 934 13 07 91. марҳамат дӯстон, дар тамос шавед. дӯстони азиз, шашумин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастад. қарор дорад воқеъ дар ноҳияи кушониён, ҷамоати бӯстонқалъа, деҳаи сабзавот. хона аз 4 ҳуҷра иборат буда, якта подвал дорад, веранд дорад, кухни, баня, аловхона, оғилхона, ҳоҷатхона. масоҳати заминаш 7 сотиқ замина, дарахтҳо мевадиҳанда дорад гуфтагиай. оби свети доимӣ дорад ва аз роҳи калон 250 метр дур. нархша гуфтагиай 450,000 сомонӣ бигӯ, боз муомила дорад. марҳамат дар рақамҳои 071 72 52 52 хади занг бизанед. дӯстони азиз, охирин эълонамон хонаи фурӯшӣ ҳастад. қарор дорад дар шаҳри душанбе, маҳаллаи ховарун гуфтагие ки 150 метр аз гузаргоҳи 3 дур мебошад. масоҳати хона 3 сотиқ замина, 4 дархона, ҳаммом, ҳоҷатхона, оби свет мушкилӣ нест, канализатсия дорад гуфтагиай. ҳудуди васеъкунӣ дорад. 6 дархона, масоҳати заминаш гуфтагиай дӯстони азиз ки 3 сотиқ замин, нархаш 450,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. марҳамат дар рақамҳоро экранда муроҷиат кунед. шеронар лайкҳоро бизанед ва дар канал подписатсия кунед. боқӣ сарбаланд бошад. худованди меҳрубон нигаҳбон бошад. хайр дӯстон.